салом ба ҳама. имрӯз мо як хабарро аз ҷаҳони футбол баррасӣ мекунем ки аллакай диққати мухлисони тоҷик ва коршиносонро ҷалб кардааст. тибқи маълумоти манбаъ голтиҷӣ, ду клуби бузург Ал-Иттиҳод аз Арабистони Саудӣ ва Персеполис аз Эрон бо намояндагони футболбози боистеъдоди тоҷик Ҳамадони Камолов гуфтушунид мекунанд. ҳамчунин клуби узбекии Қизилқум низ ба имзои шартнома бо ӯ таваҷҷӯҳ зоҳир кардааст. ёддост мекунем ки соли гузашта Персеполис барои Камолов пешниҳоди расмии 100 000 евро пешниҳод карда буд, аммо истиқлол рад кард, зеро бозингар барои иштирок дар Лигаи Чемпионҳо барои даста зарур буд. ҳоло бошад вазъият метавонад тағйир ёбад ва трансфери Камолов бозам бештар эҳтимолӣ мегардад. қобили зикр аст ки Ал-Иттиҳод ин клубест ки дар ҳайати он ситораҳо ба монанди Нголо Канте, Карим Бензема, Фабиньо, Бергвин ва Ауар бозӣ мекунанд. ин эҳтимоли гузариши Камоловро бозам ҷолибтар мекунад. тибқи маълумоти Трансфермаркт арзиши ӯ 600 000 евро арзёбӣ мешавад. агар шумо хоҳед ки аз ҳама хабарҳои охирин огаҳ бошед ва онҳоро бо дигар мухлисон баррасӣ кунед, шуморо даъват мекунем ки ба канали мо дар Телеграм ҳамроҳ шавед, ки дар он шумо метавонед беҳтарин бозиҳоро дар пахши мустақим тамошо кунед ва фикру андешаҳои худро бо дигар мухлисон баён намоед. фурсатро аз даст надиҳед ва як қисми ҷомеаи мо шавед. ссилкаи Телеграм канал дар описияни ин видео. акнун дар ягон ҷо баъз дуршнед, мо бошем сар мекунем. тибқи иттилои Evening Standard, Арсенал метавонад дар моҳи январ як қадами ғайриинтизор гузорад ва барои иваз кардани Букайо Сака дар қисми дуюми мавсим як қарордоди кӯтоҳмуддат бандад. клуби Лондон имконияти ба даст овардани вингери 28-солаи Бавария Кингсли Команро баррасӣ мекунад. ин бозингари фаронсавӣ ки қаблан унсури калидии хатти ҳамлаи мюнхенӣ буд, дар вақтҳои охир бештар дар скамейкаи захиравӣ мемонад. мавқеи асосии ӯ вингери чап аст, аммо Коман инчунин метавонад дар фланги рости ҳамла самаранок бозӣ кунад ки ин ӯро ҳамчун ивази муваққатӣ барои Сака ҷолиб мегардонад. ҷароҳати вингери рости Арсенал ӯро маҷбур кард ки ҷарроҳиро гузаронад ва тибқи маълумоти пешакӣ ӯ метавонад на пеш аз моҳи марти соли 2025 ба сафи бозӣ баргардад. дар ин вазъият таҷриба ва маҳорати Коман метавонад ҳалли муваққатӣ барои клуби Лондон шавад. ҳарчанд трансфери 6-моҳа варианти мантиқӣ менамояд, то ҳол маълум нест ки ин маълумот то чӣ андоза воқеӣ аст ва ё оё Арсенал воқеан омода аст чунин қарордодро бандад. баъд аз овардани Коман метавонад тақвияти муҳим мешавад ки холигии ба вуҷуд омада аз сабаби ҷароҳати Сакаро пур кунад. аммо савол боқӣ мемонад ки ин овозҳо то чӣ андоза воқеӣ ҳастанд ва ё оё бозингар омода аст клубро иваз кунад. вазъият бо ҷароҳати Букайо Сака барои Арсенал як озмоиши ҷиддӣ шуд. аз даст додани яке аз бозингарони калидии даста хусусан барои чунин муддати тӯлонӣ қарорҳои фавриро талаб мекунад. идеяи ба даст овардани Кингсли Коман хеле оқилона ба назар мерасад. бо дар назардошти таҷрибаи чандинсолаи ӯ дар сатҳи баланд ва қобилияти бозӣ кардан дар ҳардуи фланг, ӯ метавонад барои канонирҳо ҳалли муваққатӣ комил шавад. албатта савол ба миён меояд то чӣ андоза воқеист ки Бавария чунин бозингарро ҳатто барои 6 моҳ раҳо кунад. аммо агар ба назар гирем ки Коман ҳоло дар Олмон вақти кофии бозӣ намегирад, иҷора метавонад барои ҳамаи ҷонибҳо манфиатбахш бошад. аз як тараф Арсенал тақвияти заруриро дар давраи набудани Сака мегирад, аз тарафи дигар худи Коман метавонад ба ритми бозӣ баргардад ва худро дар чемпионати нав нишон диҳад. савол танҳо дар он аст ки оё клубҳо омодаанд дар бораи чунин қарордод ба мувофиқа расанд ва он то чӣ андоза зуд амалӣ шуданаш мумкин аст. дар ҳар сурат барои Арсенал ин як имконият аст ки на танҳо қувваи ҳамлагузории дастаашро нигоҳ дорад, балки шояд саҳифаи нави карьераи истеъдоди фаронсавиро боз кунад. Лерой Сане, ситораи Баварияи Мюнхен, дар нақшаҳои трансферии Ливерпул барои мавсими оянда ба шахсияти калидӣ табдил ёфта истодааст. бо рафтани Муҳаммад Салоҳ ки дар охири ин мавсим Энфилдро тарк мекунад, клуб фаъолона дар ҷустуҷӯи ҷойгузини арзанда аст. Сане ки қарордодаш бо Бавария моҳи июн ба итмом мерасад, ҳамчун номзади идеалӣ барои ин нақш ба назар мерасад. ин вингери 28-сола дар Бундеслига бо суръат ва тавониаш барои эҷоди лаҳзаҳо дар қисми ҳамлаи майдон бозии барҷаста нишон дод. таҷрибаи ӯ дар Премер-лигаи Англия ки зери роҳбарии Пеп Гвардиола дар Манчестер Сити барҷаста буд, ӯро барои Ливерпул махсусан арзишманд мекунад. ҳангоме ки Бавария метавонад кӯшиш кунад ки Санеро нигоҳ дорад, Ливерпул аллакай бо бозингар гуфтушунидро оғоз кардааст то гузаришашро таъмин кунад. омодани Сане метавонад қадами стратегӣ барои Ливерпул бошад ки ба даста имкон медиҳад ки пас аз рафтани Салоҳ рақобатпазириро дар сатҳи олӣ нигоҳ доранд ва сурхоро ба қуллаҳои футболи англисӣ ва аврупоӣ баргардонад.
шумо медонед гуфтан дар бораи иваз кардани муҳаммад Салоҳ мисли кӯшиши иваз кардани шоҳ дар тахтаи шохмот аст. ӯ як варзишгари элитист ки метавонад дар сатҳи олӣ то охири 35-солагии худ бозӣ кунад, мисли ҳамон Криштиану Роналду ва Лионел Месси. нигоҳ доштани чунин бозингар бо ҳар роҳ афзалият аст. додани қарордод ба ӯ барои 2 сол бо имконияти тамдид кардани 1 соли дигар оқилона ба назар мерасад. вале агар ин имконпазир набошад, биёед ба Лерой Сане назар кунем. Сане ва Салоҳ бозингарони гуногунанд. Сане бо суръат ва дриблинги худ машҳур аст. ӯ дӯст медорад аз канорҳо ҳамла кунад ва метавонад як плеймейкери олиҷаноб шавад ки дифои рақибонро мекушояд. дар ҳоле ки Салоҳ яке аз беҳтарин хатмкунандагони ҷаҳон аст, малакҳои ӯ дар майдони ҷарима истисноӣ мебошанд. бале, Салоҳ сабқи бозии бештар инфиродӣ дорад, аммо Сане метавонад як равиши бештар коллективиро пешниҳод кунад. шояд ҳамин чиз аст ки Ливерпулро ҳоло барои дар қулла мондан лозим аст. андешаҳои худро дар комментария нависед. мароқи Барселона ба Маркус Рэшфорд дар доираҳои футболӣ мавҷи муҳокимаҳоро ба бор овардааст. букмекерҳо аллакай каталонионро ҳамчун фаворитҳо дар мубориза барои ҳамлагари англис мешуморанд ки ба гуфти овозҳо мехоҳанд Манчестер Юнайтедро тарк кунад. аммо сарфи назар аз ҳамаи ин гуфтугӯҳо монеаҳои зиёде дар роҳи эҳтимоли гузариш боқӣ мемонад. аввалан маоши бузурги Рэшфорд ки 350 000 фунт стерлинг дар як ҳафта аст. Манчестер Юнайтед эҳтимолан бояд қисми зиёди онро маблағгузорӣ кунад агар онҳо воқеан хоҳанд аз бозингар халос шаванд. сониян шартномаи Рэшфорд бо Юнайтед то соли 2028 амал мекунад ва клуб ӯро ба 50 миллион фунт арзёбӣ мекунад. Барселона ки худ аллакай дучори мушкилоти молиявӣ аст, эҳтимолан наметавонад чунин хароҷотро иҷоза диҳад. ба сарфи назар аз ҳамаи ин, Ханси Флик сармураббии Барса ба Рэшфорд манфиатдор аст ва ӯро ҳамчун эҳтимоли тақвият ҳамчун иҷора то охири мавсим баррасӣ мекунад. чунин қадам метавонад барои Рэшфорд имконияти олӣ шавад ки ҷои худро дар тими миллии Англия барқарор кунад ва дар Аврупо боқӣ монад. медонед дӯстон, вақте ки мешунавам ки Барселона ба Маркус Рэшфорд мароқ зоҳир кардааст, бевосита савол пайдо мешавад: онҳо дар кадом қитъаи олам зиндагӣ мекунанд? ҷиддӣ, онҳо ҳатто наметавонанд он бозингаронеро ки аллакай дар дастаи худ доранд сабти ном кунанд. вале чаро фикр мекунанд ки метавонанд Рэшфордере ки 350 000 фунт дар як ҳафта мегирад имзо кунанд? ба ғайр аз ин, Манчестер Юнайтед мехоҳад барои трансфери ӯ 50 миллион фунт кор кунад. барса, шумо умуман бохабар ҳастед ки дар кисаи Лапорта чӣ қадар сум аст? ё ин танҳо як шӯриши иттилоотии навбатӣ аст ки таваҷҷӯҳро аз дигар мушкилот дур кунад? Рэшфорд албатта ҷавони боистеъдод аст, вале сафари ӯ дар Аврупо бештар ба саёҳати саёҳӣ шабоҳат дорад. назар ба музокироти ҷиддӣ оиди гузариш. ӯро ба кин кадом дастаҳои алоқаманд накарданд. сар карда аз Арабистони Саудӣ, Фаронса, Италия ва Испания, аммо ҳамоно ӯ дар Англия ва Манчестер Юнайтед боқӣ мондааст. ба назар мерасад ки ҳама ин овозҳо дар бораи гузариш танҳо як хомӯшии комил аст, вале тавре мегӯянд дар футбол ҳеҷ гоҳ намедонед ки фардо чӣ рӯй хоҳад дод. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.